расман муҳориба дар вазни 61 кг байни Умар Нурмагомедов бо рекорди 15-0 ва Раони Барселоса бо рекорди 17-3 рӯзи 14 январ дар турнир UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои дастгирии канали мо лайк розер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонен ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. имрӯз ташкилоти Eagle FC расман турнири калони худро турнири Eagle FC 51-ро эълон карданд. ин турнир дар Қазоқистон мегузарад ва ба хотири ёдбуди Абдулманап Нурмагомедов хоҳад шуд ва дар ин турнир се муҳорибаи унвонӣ баргузор мегардад. муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни варзигари тоҷик чемпиони доимии Eagle FC Фаридун Одилов ва чемпиони муваққатии варзигари қазоқ Даврен Ермеков хоҳад шуд. дуюм муҳорибаи унвонӣ бошад дар вазни ним миёна байни чемпиони муваққатӣ Имомшафӣ Мухтаров ва Денис Измоденов хоҳад шуд. онҳо барои камарбанди Самандар Муродов меҷанганд. хотиррасон мекунем ки Самандар Муродов камарбанди худро озод кард ва аз пушти визаи амрикоӣ худ кор карда истодааст то ин ки бо ташкилоти UFC шартнома банда. сеюм муҳорибаи унвонӣ бошад дар вазни 61 кг байни чемпион Ренат Хавалов ва довталаб Ренат Ондар хоҳад шуд. турнири Eagle FC 51 аллакай рӯзи 10 декабр дар Қазоқистон баргузор мегардад. аммо боша ин турнирро бесаброна интизор мешавем ва ба чемпиони тоҷик Фаридун Одилов муваффақият хоҳонем. чемпиони UFC дар вазни ним вазн Иржи Прохаска оиди реванш бо Глобер Тейшера фикрҳои худро баён кард. ин беҳтарин баромади ман дар карьерам хоҳад шуд. ма ба ҳама нишон медиҳам ки баъди якум муҳорибаи мо чӣ қадар хатогиҳои худро ислоҳ кардам. ма тамоман дигар ҷанговар дар стойка ва ҳам дар замин шудагиам. дар якум муҳориба ма танҳо 15-20% корҳои метонистагиамро нишон додам. акнун ман мехоҳам ки аз реванш розӣ бошам ва ин ғалаба бояд ки маро ором кунад, гуфтааст Прохаска. хотиррасон мекунем ки дар якум муҳориба Иржи Прохаска дар панҷум раунд бо тариқи усул ғалаба ба даст оварда чемпиони нави UFC дар вазни ним вазнин шуда буд. акнун онҳо рӯзи 10 декабр дар турнири UFC 282 реванш мегузаронанд. дӯстон, шаби гузашта дар чемпионати ҷоми ҷаҳон дастаи Арабистони Саудӣ дастаи Аргентинаро бо ҳисоби 2-1 шикаст дод ва ин ғалабаи арабҳо ҳамаро ба ҳайрат овард. ҳозир бошад дӯстон, мо реаксияи Ҳабиб Нурмагомедовро дар ғалабаи арабҳо ва прогнози ӯро дар ин ҷоми ҷаҳон пешкаши шумо мекунем. Ҳабиб Нурмагомедов дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро гузошта чунин суханҳо навишт: табрик мекунам, ин таърих аст, навиштааст Нурмагомедов. ана пеш аз оғози чемпионат боша Ҳабиб чунин прогноз дода буд: ман фикр мекунам ки Англия худро хуб нишон медиҳад, боз Бразилия ва Нидерландияро номбар мекунам, боз Аргентина, Франсия, Испания, Хорватия, Белгия ва Германия ҳаст. ҳамаи ин дастаҳо хеле хубанд, аммо ман се дастаро интихоб кардам: Англия, Бразилия ва Нидерландия. барои ҳамин биёин интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад, гуфта буд Нурмагомедов. дӯстон, оё дар канали мо мухлисони футбол ҳастанд? агар ки бошем, пас дар комментария нависем ки шумо бо прогнози додаи Ҳабиб Нурмагомедов розӣ ҳастен ё не. ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.